салом духтарако сазе нағзен саломатиё хубай ва ира бинен навигарира бинен духтарако ҳами қадар борои фасони идона омадагиай дар ҷои Акай Аҳмад ҳамаша бо арзон кардагия на нархошон тамоша бино аз 120 сомон сар мешава ки икртара хушругиша бинен охи қиматиш 200 сомон ая қиматиш инай модела бинен ина 200 сомон инами фасон 56 размер доранд бозори Корвон даян марҳамат биёен духтарако бозори Корвон тарафи Тило бозор марҳамат 12 дарвоза 9 қатор ҷои Акай Аҳмад чизе ки мебинен бо нархҳои дастрас пешниҳод чидаги аёз ма ҳамаша бо ҷудогона навор карда нишон метиҳам бинен духтаракои хушруванд болопӯшои фасон материалакошон бо белмандоя духтаро баданаи киртоора бинен киртои итальянка бошанд ва ё материалошон аҷоиб хушру медонен чанд сумай духтарако 120 сомон бовар мекунен ина кадомеша мегирен грандиозни аксия рафтестай дар ҷои Акай Аҳмад барои ид ҳамаи ҳаминора 120 сомон аксияи беҳтарин 120 сомонӣ бозори Корвон ира бинен охи чиқа хушручаянд бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор даянд касе омада наметавонанд нависен хучон шумода доставка мекунанд биёен иқаё хушруванд тамошобино марҳамат и паплинакора бинен аҷоибае мана марҳамат каседа дар кора ё румол доранд шарф доранд шарф доранд ина нигоҳ кунед шарф доранд паплини белмандоя иёш ана инош боша прадоя материалш бинен чиқа хушру аҷоиб фасон ино шарф доранд ва ё капюшон доранд капюшоншон ранги шарфай ана вай намудошам ҳастай бовар мекунен духтарако аксияи дона рафтестай нархошона 150 сомон кардагиан ягон чахе вешлкада нишон тиен ина марҳамат бинен чихо хушрувае духтарако беҳтарин аксия рафтестай нигоҳ кунен инами дуюм қатора дидестен инам ё ҳамаш 150 сомониай мана марҳамат поён будагиё 120 ина ё 150 сомон ина қисман биненда стилои турки иноям 150 сомон то инамиҷара 150 сомон ино белмандояй бом хушрувай ваяй чи меган копия люксои дубая ина ёш диден чихе фасон аксияи идона бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза марҳамат ҷои Акай Аҳмад биёен духтарако 9 қатор қадар киртои фасони идона омадай духтарако нигоҳ кунен и сангборонӣ ира бинен чиқа хушручае марҳамат материалошон белмандо дига цветошам аст инаи дига моделшай и моделш бо дига хелай бинен 170 сомон дар ҷои Акай Аҳмад қисми болора нигоҳ кунен да ҳами қатор ҳамаш 170 сомониай мана марҳамат инаи моделакора бинен 170 сомон размеро ҳамаш ҳастай ина поёмдагиош бо 150 сомай ёш 120 сомон марҳамат духтарако инаи болоям ҳамаш 170 сомонӣ киртои фасонтон дар кор боша барои ид кирта нагирифта бошен духтаро пеши Акай Аҳмад биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор мана интихоби беҳтарин бо нархи дастрас шок духтарако нигоҳ кунен аксияи идона эълон кардагиан дар ҷои Акай Аҳмад нигоҳ кунен да чихо хушруваи болопӯшо органзои фасон инамҷа кадомеша мегирен ку 99 сомон шудагиай бовар мекунен хеле нархи ягон ҷо дадестай доставка доранд марҳамат ина метавонен биёен аз наздик бинен ё ки нависен доставкатон кунанд 99 сомон анаи моделш чанд сумай ёша бинен бо чихо хушручаанд 100 сомон оптом апаҷон 120 дона ана инош 80 сомон оптом 99 сомон дона ина марҳамат бинен чихе аксияи зури зур рафтестай духтарако успед кунед беҳад хушрувай бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза даян 9 қатор ана и модела хушругиша бинен як бор бинен и бо ҳам қафасонаи материалош ҳичи намешава мана марҳамат 200 сомон духтаро омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд